дӯстони азизи ман, ба якояки шумо салому дуруди бепоён. дер боз бо шумо набудему. Умедворем ки дубора бо дастгириятон ин каналро ба қавле зинда кунем. шавқовартарин рӯйдодҳо аз олами варзиши рақами 1 дунё, яъне футбол танҳо дар ин канал мешаванд. мо оиди мавзӯъҳое гап мезанем ки шумо дар дигар каналҳои футболӣ пайдо карда наметавонед. бинобар ин дастгирии шумо бароямон ҳатмист, то бифаҳмем ки заҳматҳоямон бефоида нестанд. барномаи аввалини худро пас аз камбеки 3 моҳа ба футболбозони мусалмон мебахшем, ба онҳое ки дар Спартаки Москва бозӣ кардан наметавонанд. зеро чӣ тавре ки медонем гӯшти хук дар ислом ҳаром асту спартакиёро хукҳо меноманд. албатта ин шӯхӣ аст, зеро ин танҳо лақаб мебошаду ва агар инҷо бозӣ кардан иҷозат намебуд, пас Ҳабиб Нурмагомедов ҳамроҳи футболбозони он бозӣ намекард. гапҳои беҳударо дароз намекунему, оғоз менамоем. инак ба таваҷҷӯҳи шумо топ 5 қиматтарин футболбозони мусалмон тибқи маълумоти Трансфермаркт. дар Аврупо Евро бо тамоми маҳорату санъату зебогиаш баргузор шуда истодааст, аммо дар он тарафи уқёнус ки Копа Америка дар ҷараён аст, каме аз мадди назари мухлисон дур монд. ба ҳар ҳол умедворем ки давре нимниҳои ҷолибу диданӣ хоҳад шуд. Бразилия зидди Перу бозӣ мекунад, Аргентина бошад зидди Колумбия. ана дар Евро Италия зидди Испания бозӣ мекунад, Англия бошад зидди Дания. умедворем ки ҳама ин рақобатҳо ҷолибу диданӣ мешаванд ва барои боз ҳам шавқовартар шудани онҳо метавонед аз хизматрасонии дӯстони мо аз як истифода кунед. инҷо ба ҳамаи бозиҳо коэффициентҳои баланд ва ба ҳамаи онҳое ки то ҳол регистратсия накарданд бо промокоди ташвуд дар аввалин пардохт то $100 бонус медиҳанд. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. силкаи бозӣ дар комментария. агар ибораи хоксортарин футболбозро ба забон гирем, пас якум шуда Нголо Канте пеши назарамон меояд. бо он хандаҳои аҷибу шармдориҳояш. ҳамаи ин хоксориву дилсӯзии Канте пеш аз бозӣ, баъди бозӣ ва ё худ берун аз майдон аст. дар болои газон шояд ягон нимҳимоятгаре набошад ки айни ҳол ченин Нголо бозӣ кунад. пас аз ҷоми ҷаҳони соли 2018 Канте аз ҷиҳати варзишӣ каме аз мадди назари мардум дур монд ва мисли печина машҳур набуд. аммо соли 2021 дар Лигаи Чемпионҳо бо ҳунарнамои худ Канте ҳамаро ба ҳайрат овард. ӯ мисли ракета чунон зуд аз ин ҷо ба он ҷо меравад ки рақибон фурсат пайдо намекунанд ӯро бубинанд. дар натиҷа ӯ ҳамроҳ бо Челси ҷоизаи арзандаи Лигаи Чемпионҳоро болои сар бардошту айни ҳол байни фаворитҳои туби тиллои 2021 тибқи овозии мухлисон дар ҷои якум аст. ва албатта бояд қайд кунем ки Ҳоҷи Канте 55 миллион евро нарх дошта байни футболбозони мусулмон аз рӯи ин нишон дод дар ҷои панҷум аст. агар интихоб дар дасти ман мебуд, ӯро ба ҷои якум мегузоштам. ин нафар яке аз дӯстони беҳтарини Канте дар мунтахаби Фаронса аст ва бо ӯ аз ҷиҳати варзишӣ карьераи яхеларо аз сар гузаронидааст. Погба соли 2018 яке аз қиматтарин нимҳиматгарони дунё буд ва пас аз ғалаба дар ҷоми ҷаҳони Россия обрӯи эътибори худро назди мухлисон дучанд кард. аммо пас аз ин то ба имрӯз ҳолати Пол беҳтар неву бадтар шуда истодааст ва дар муқоиса бо Канте ҳоло дар карьераи ӯ ҳодисае ки дубора ӯро машҳур мекунад рух надодааст. мушкилии Погба дар он аст ки ӯ қарори ниҳоии худро нисбати ягон масъала бароварда наметавонад. бинобар ин як рӯз мо хабареро мешунавем ки ӯ дар Риёмӣ боқӣ мемонад, рӯзи дигар бошад нашриҳо менависанд ки ӯ меравад. сода карда гӯем ин нафарро фаҳмидан хело душвор аст. ба ҳар ҳол ӯ то ба имрӯз яке аз футболбозоне мебошад ки барои хариданаш грантҳои аврупоӣ дар навбат меистанд. арзишаш тибқи нашрияи Трансфермаркт баробар аст ба 60 миллион евро ки ӯро аз рӯи ин нишон дод байни футболбозони мусалмон дар ҷои чорум мегузорад. дар тоҷикон як зарбулмасале аст ки мегӯянд ниҳол дар як ҷой месабзад, яъне бояд дар як ҷо ва ё дар ягон соҳаи муайян мавқеи худро қавӣ карда ба пеш ҳаракат кунӣ. Ашраф Ҳакимӣ дар интихоби футболбозӣ қавӣ буд, аммо наметавонад дар як даста дурудароз боқӣ монад. ӯро Зидан аз сабаби таҷрибаи хуб надоштанаш ба Боруссия равон кард. он ҷо Ҳакимӣ яке аз беҳтарин ҳимоятгарони Бундеслига шуд, аммо ин пешравӣ ӯро боз Зидан ба назар нагирифту нахост дубора ба Реал роҳ диҳад. ҳамин тавр Ашраф бо арзиши 40 миллион евро ба Интер рафта қиматтарин ҳимоятгар дар таърихи ин даста гардид. дар якум мавсими худ Ҳакимӣ ҳамроҳ бо ҳамдастаҳояш Ювентусро аз тахти шоҳии Италия фароварданд ва ғолиби серияи А шуданд. мутаассифона ин мавсим ва ҷоизаи якум ва ягонаи Ҳакимӣ дар Италия буданд. Интер аз сабаби кризисе ки бо он дучор шуд, маҷбур гардид ки ягон футболбози қиматбаҳояшро фурӯшад ва интихоб ба Ҳакимӣ расомад. ҳимоятгар бо арзиши 60 миллион евро ба ПСЖ гузариш кард. Мане дар баробари яке аз машҳуртарин футболбозони Премер-лигаи Англия буданаш мисли Нголо Канте шахси хело хоксор ва дилсӯз аст. соли 2019 барои Ливерпул мавсими нотакрор буд, зеро шогирдони клуб ғолиби Лигаи Чемпионҳо шуданд.
он мавсим туби тиллоеро Лео Месси ба даст овард, аммо футболбозони африкоӣ аз ин изҳори норозигӣ баён карданд ва гуфтанд ки ин ҷоиза бояд насиби Мане мешуд. Садио Мане арзандаи туби тиллоӣ буд. Месси ин ҷоизаро танҳо барои он ба даст овард ки тамоми кишварҳои Америкаи Лотинӣ ба ӯ овоз доданд, ана африкоиҳо бошанд аз сабаби бадбинӣ ба ҳамдигар Манеро дастгирӣ накарданд, гуфт Самюэл Этоо, ки дар вақташ ҳамдастаи Месси буд. Дар натиҷа Садио Мане дар он овозии ҷои чорумро ишғол кард. Дар умум Мане барои Ливерпул яке аз футболбозони асосӣ асту дар муваффақиятҳои ин даста саҳми бузурге гузоштааст. Нархи ӯ тибқи маълумоти Трансфермаркт ба 85 миллион евро баробар аст, яъне байни футболбозони мусулмон дар ҷои дуюм мебошад. барои муаррифӣ кардани ин нафар ҳоҷате нест. Салом на танҳо як футболбоз, балки шахсияте аст, ки дунёи футболро иваз карду фикру ақидаи мардумро нисбати ислом тағйир дод. Ин ҳамин хел суханони холӣ нестанд. Нашрияҳои англисӣ хабар медиҳанд, ки пас аз футболбози Ливерпул шуданаш Салоҳ ақидаи мардуми Англияро нисбати ислом ва мусалмонҳо беҳтар кард. Ҳатто як мухлиси футбол аз Англия бо номи Бен Бёрд аз пушти Салоҳ исломро қабул кардааст. ин ҳодисаҳо аз он шаҳодат медиҳанд, ки дар Англия Салоҳро дӯст медоранд, ҳар як амали ӯро назорат мекунанду аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. муваффақиятҳои Ливерпулро бе Муҳаммад Салоҳ тасаввур кардан номумкин аст. маҳз ҳунарнамои нотакрори ӯ буд, ки Ливерпул Лигаи Чемпионҳоро ба даст овард ва пас аз 30 соли интизори ғолиби Премер-лига шуд. 100 миллион евро ҳамин қадар аст арзиши Муҳаммад Салоҳ, ки ӯро байни футболбозони мусалмон қиматтарин мекунад. ҳамаи футболбозоне, ки мо дар бораашон гап задем, ба ғайр аз ҳунарнамои нотакрор дар майдон, инчунин берун аз он дар байни ҷомеаи дунё обрӯи манзалати махсус доранд. ҳамааш аз он вобаста аст, ки онҳо дар корҳои хайриявӣ бисёр иштирок мекунанду ба бечораҳову ниёзмандон дасти кӯмак дароз менамоянд. дуо мекунем, ки худованд дар корҳояшон баракат ва бурдбориё диҳад. бо ҳамин тамом дӯстон, умедворем, ки ин видео ба шумо писанд омад ва акнун лайки қиматбоҳои худро мегузоред. дар комментария фикру ақидаи худро ҳатман баён кунед ва пешниҳод намоед, ки дар видеои оянда дар бораи чӣ гап занем. хайр, то барномаҳои оянда дар паноҳи худо бошед.